боварӣ чизи хубай. Ҳама инсон мехоҳад ки бо як марде, бо як шахсе додугирифт кунад ки дар боварӣ ҳамун боша, ҳамун инсон ростгӯ боша, ростқалб боша. боварӣ ки боша, пултам бовар карда метӣ, мақсад ки бортам бовар карда метӣ ва ба боварӣ занг мезанӣ, мақсад гапои озирақати закас мекунӣ. ҳамин хел аст. ане бародари мо, ман ин бародара эшон мегӯям, хай солҳои зиёд чиз мешиносам, дӯсти азизмона бобои эшона. рақамаи ватсапаш гум шида, мада занг задай ки телефоном чӣ хеле шид, ҳам симкартам сӯхта, ҳам рақамом сӯхта, ҳама чӣ ма гум кардам, ай телефоном ҳама чӣ парид рафт мега. мо додугирифт бисёр дорем, мақсад тиҷорат мекунану, мақсад ай Турсия, Тоҷикистон, Турсия ҳамин додугирифт доранд. ина суханои худша бева гӯш кинем чӣ мегӯянд. дӯстмуроҷон, салом алейкум. ана бобои ҷа ки хизмат илтимос худат медонӣ ку як шаву рӯзи ҳассосе шидагие ки ҳамин 1 минут агар мақсад тиҷорат дошта бошӣ ё ягон кас додугирифт дошта бошӣ, телефонот киштагӣ шид, дарҳол мумкине ки ана нисбатат фикрҳои нохубам бикунанд. барои ҳамин бародари азиз, ҳамин шав соати 3 шав телефони ма чӣ хеле шид ки полни чӣ мегӯянд ҳамин программисто формат мегӯянд, чӣ мегӯянд, ман воқеан намефаҳмам, зброс чӣ шид. ҳатто як номерам намонд, ҳичи ягон асар намонда аз ҳамин чие ки буд дар пешина дар телефони ман ки ман ҳама қатъи доступ пайдо мекардам. ва иҷа давози ҳаст бародарое ки бояд мо дар пул тиям, одамое ҳастанд ки мо бояд пулшон тием, додугирифт дорем, мисол пул додагиян интизоранд корошон набуд кунем. тем более ҳамин 3-4 моҳи охирон рости гап чӣ ҷои паноҳишай ана айрӯи ҳамин пешаи соли нав бачаое ки корошона сар кардем натонистем буд карда, дертарак шидагиай. барои ҳамин мумкине ки дарҳол фикрҳои нохуб дар саршон биёяд. барои ҳамин ватсапи ман удалит шидагиай, ман ягон кас қатъи доступ надорам. ҳатто ба худо бовар кун, ҳамин як номери хонаам медонистам, тамом ҳамуҷа занг задам, ҳаморам аз ёд медонистам. умуман ягон номера намедонам. илтимос дӯстмуроҷон, ана номерои ман +905 54 181 12 79 номерои туркӣ буд ватсапам. ана ҳозир як номера аям номери бародарай муваққатӣ гирифтагием, 2 рӯза, мумкин 1 рӯза 2 рӯза то ватсапи худма вастанавид кардана. ин номера мемонам 001 555 004 номери тоҷикистонай, ватсап дар яй. илтимос касе қатъи мо додугирифт дора, ягон фикри бад накуна, марҳамат метавонин дар ҳамин номери ватсап ки охиронаш 004 тамос бигирен. илтимос аз шумо хоҳиш мекунам, иншоалло ҳамаи корҳои шуморо ана кадоме корт ҳал шидагӣ боша, хуб ҳал нашидагӣ боша, мақсад мебинем ана корта ҳал мекунем. хулоса касе моро кофтестай накова, ин номер занг бизана, мо дар тамосем. алло нигаҳдор боша. ана раҳмат барои ҳама. дӯстмуроҷон, шумодам раҳмат. илтимос ҳамин видеоро бо бачаҳоеро ки мешиносӣ ба блогерӣ машғулан, илтимос бугӯ дар каналошон яъне ки история кунанд. худо нигаҳдорат боша бародари азиз, миннатдорам. хулоса дӯстои азиз, нафароне ки мехоҳанд тиҷорат кунанд, ина рақамаи ватсапшон, ина марҳамат занг бизанед, бобоешон дар хизмати шумоай. мақсад шахсияти дилпур, одами дилпур қатъи одам мехоҳад ки сару кор кунад. боқӣ сарбанди хонобод бошед. худованд нигоҳбони ҳамаи мо шумо.